Худо, коғаз ҳаст пешатон? Бале, бошад. Агар мушкил нест, ба тоҷикӣ нависед, вагарна метавонед ба форсӣ ҳам нависед. Балад ҳастед. Ҳар кудом барои шумо роҳат аст, бошад. Хоб, тоҷикӣ агар навиштед, ҳатман ҳарфҳои хоси забони тоҷикӣ, ҳ, ҷ, қ. Вале алон аз хатти алифбои тоҷикӣ ҳарфи у, яъне ӯ қаблан талаффуз, он нест. Бачаҳо, шумо намедонед, мо дар ҳоле ки, масалан, мо талаффуз мекунем, шояд ман талаффуз кунам, лекин муҳим нест, ки вай гузоред, яъне вай хатобӣ ҳисоб намешавад. Ин яке аз чиз аст, яъне имлои нави тоҷикӣ аст, ки, масалан, ҳарфи ҳамин ӯи баланд ё уи баландро муҳим нест, ки, масалан, болояш хат гузорем, лекин и зада, е, ҳ, ҷ ва дигар аломатҳое, ки, масалан, имлои забони тоҷикӣ ба ҳаст, ҳатман бояд риоя шавад. Салом алейкум, Малина Акимова, салом алейкум. Хоб, шумо моро мешунавед, садои моро доред, бале? Хоб, бошад. Як коғаз, ҳатман коғази сафед ва ручка ҳамроҳатон бошад, омода шавед. Мо алон диктантамонро шурӯъ мекунем. Алон на, ҳанӯз фурсат ҳаст, 5 дақиқа суҳбатамон ҳаст. Албатта, шумо аз кадом шаҳр ҳастед? Аз шаҳри Псков. Майда дорам. Бошад, майлаш, майлаш, 5 дақиқа ҳеҷ гап не, мо интизор мешавем. Аз шаҳри Псков ҳастанд. Салому алейкум, Файзулло, шумо хуб ҳастед? Садои моро доред, бале? Овози моро хуб мешунавед? Мо ҳам овози шуморо дорем. Лутфан як коғазу ручка ё худкор. Ба имлои тоҷикии имрӯза, яъне истилоҳи ручкаро мо худкор қабул шудааст, як луғати нав. Бачаҳо, касе намедонад, навишта гиред: худкор, яъне маънии автоматика, яъне автоматически навиштана худкор аст, аз истилоҳ имрӯз дар фарҳанги мо қабул шудааст. Ва як коғази сафед ва як худкор омода кунед. Хуб аст, ки, хуб, коғазатонро баъдан ба мо аксашро мефиристед. Бисёр хуб, коғази сафед бошад. Файзулло, мебахшед, шумо аз кадом шаҳр бо мо тамос гирифтед? Ваалайкум салом. Савол. Зодаи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Новгород. Нижний Новгород, аз Ваҳдат худаш. Чӣ ном доред? Файзулло Яқубов. Аҳа, як дақиқа, Файзулло, овози шумо хеле паст меояд. Кадом донишгоҳ? Нижний Новгород. Донишгоҳи Нижний Новгород, аҳа. Нижегородский государственный университет. Акимова, садои. Хоб, хоб, акун гап занед, мешунавем шуморо, Файзулло. Хоб, чӣ, боз ягон чиз? Хоб, донишҷӯи донишгоҳи кадом ришта? Чунки вақте шумо ҳарф мезадед, инҷа камтар, шумо медонед, ки ваи техникӣ шуд, ҳолатҳои техникӣ буд, садои шумо паст омад. Донишгоҳи давлатии шаҳри Нижний Новгород, Нижегородский государственный университет имени Николая Ивановича Лобачевского. Нижегородский государственный университет, бисёр хуб. Аҳа, кадом тахассус таҳсил мекунед? Хоб, ман Менеҷмент, хоб, бисёр хуб. Алҳол шумо дар Нижний Новгород ҳастед, бале? Аз худи ҳамон шаҳр. Хоб, Файзулло аз худи Нижний Новгород. Шумо рӯйхат мекунед, рӯйхат охир? Ҳатман, бошад. Вақте ки, бале, болои коғаз, яъне аввалин сатре ки менависед, исмитон, фамилия, ном да, исми хонаводагӣ, масалан, донишҷӯ ҳастед, донишҷӯ нижегородский ё ки, масалан, коргар, ҳар кас. Шумо ҳам, Малина, исми шумо чи аст? Инҷо Малина омадагӣ. Тамом кардед шумо? Ша, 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 микрофон. Хоб, микрофонатонро даргиронед. Аз шумо, аз шумо, бале. Ҳозир, ҳозир, ҳозир. Она решила перейти. Хоб, акнун марҳамат, бачаҳо, шумо худатонро муаррифӣ кунед. Алайкум. Ман Чеҳр. Вақти ман зодаи шаҳри Навасир ҳастам. Омадам ба шаҳри Мисир ва дар шаҳри Турон ман тамомкунандаи донишгоҳи исломӣ ҳастам ва ҳамчунин дар донишгоҳи электроника ва он ҷо Овози ман чӣ хел аст, омадад? Ҳозир, як дақиқа, ҳозир омадест овоз. Аҳа, шумо гап занед. Синни ман Аҳа, 23 сол. Шумо ҳам донишҷӯ. Бисёр хуб. Метавонед шишта ҳарф занед, бошад, майли. Хоб, ҳозир мо инҷо бачаҳое ки ҳастанд, яъне онҳое ки ҳузурӣ ҳастанд, онҳоро аввал муаррифӣ мекунем, баъдан идома медиҳем бо бачаҳое ки онлайн ҳастанд, яъне бархат. Онлайн яъне истилоҳи бархат аст. Хоб, марҳамат, шумо худтонро муаррифӣ кунед, шинед. Ман Бисёр хуб. Одиназода аз ноҳияи Мирсидалӣ Ҳамадонӣ, вилояти Хатлон. Шумо донишҷӯ ҳастед? Аҳа, бисёр хуб. Донишҷӯи донишгоҳи фарҳанги Казон, яъне Казанский государственный университет культуры. Бисёр хуб. Боз инҷо иштирокчиён, марҳамат, Влад. Ба ғайр аз ин, мо иштирокчиён, мо хоҳишмандон барои номаҳдуд аз забон, ақаллият, дин ва инҷо як донишҷӯ ҳам ҳастанд, ки яъне ошиқи забони тоҷикӣ, забони форсӣ ҳастанд. Марҳамат, Влад, Владислав. Микрофон. Мо ҳам хушҳол ҳастем, хуш омадед. Албатта, ман барои дӯстоне, ки дар бархат ҳастанд, онлайн, мехостам, шояд садои шумо донишҷӯро нашунидед, яъне Владислав аз донишҷӯи Донишгоҳи федералии Козон, риштаи забонҳои шарқ, яъне шарқшиносӣ, забони арабӣ ва ба унвони забони дуввум забони форсӣ мехонанд ва имрӯз ҳам иштирокчии диктанти саросарии мо ҳам ҳастанд. Ва марҳамат, дӯсти дигар, шумо муаррифӣ кунед. Бисёр хуб. Яъне дӯсти мо аз ноҳияи, аз шаҳри Панҷакенти бостон, набераҳои набераи бобои Рӯдакӣ ҳастанд. Хоб, марҳамат, инҷо як нафар аз дӯстои мо пайваст шуданд, яъне бо номи консулство в Уфе, яъне аз консулгарӣ ҳастанд. Хуш омадед, мо шуморо мешунавем. Садои моро доред? Консульство Уфа. Микрофон свой включите, пожалуйста. Ба фикрам, микрофонашон аз ёдашон рафт. Хоб, бошад, садои мо, марҳамат. Боз инҷо дӯстони дигар ҳастанд, идома диҳем. Муаллим, худатон муаррифӣ кунед. Ман Маъруф Ҳоҷиев, ман номзади илмҳои математика, устоди университети Казон, чанд маротиба то соли 2010 дарс додам. Ҳозир соҳибкор ҳастам, роҳбари як фирмаи худам ҳастам, соҳиби се фарзанд, 10 набира, 6 сола, 33 сол шуд дар Қазон ҳастам, зодаи диёри Панҷакент, аз Рӯдакӣ ҳастам. Бисёр хуб. Албатта, бачаҳо, дӯстон, шунидед, яъне устод Маъруфҷон Ҳасанов инҷо ҳастанд, ки Ҳоҷиев, бибахшед, Ҳоҷиев, худашон тавре гуфтанд, бале, номзади илмҳои физика, ҳам устоди донишгоҳ буданд ва 33 сол аст, ки дар шаҳри Қазон зиндагӣ мекунанд. Яке аз фаъолон ва яке аз бунёдкорони ҷамъияти тоҷикони Татаристон ҳам маҳсуб мешаванд. Бигӯем, ки сардори ҳамаи мо ҳастанд дар Қазон. Ташаккур. Хоб, марҳамат, шумо. Ассалому алайкум. Дар шаҳри Қазон мекунам. Дар айни ҳол ҳастам дар ширкатҳои хориҷа, хусусан ва хеле шодам. Бисёр хуб. Ва ҳамчунин яке аз иштирокчии дигари мо худашонро муаррифӣ карданд, бале, Умарҷон, ки барномасози системаи компютерӣ ҳам ҳастанд ва бисёр хуб, ки бо ширкатҳои хориҷӣ ҳам дар ҳамкорӣ мекунанд. Ва дӯсти дигари мо, марҳамат, муаррифӣ кунед. Ассалому алайкум, як бори дигар. Номи ман Зариф, аз шаҳри Душанбе, зодаи ноҳияи шаҳри Кӯлоб. Тӯли 7 сол мешавад, ман дар Қазон таҳсил мекунам. Баъди хатми мактаб дар архитектураи шаҳри Қазон кор. Бисёр хуб. Ҳамчунин шунидед, бачаҳо, бале, дӯсти дигари мо инҷо Зарифҷон, ки аз фаъолони ҷамъияти тоҷикон ҳастанд, яке аз бисёр ҷавони хеле ҳам бо кӯшишу ғайрат ҳам ҳастанд ва аввалам ин кас худашон хатмкардаи донишгоҳи фарҳанг ҳастида, архитектурный, архитектура ҳастанд. Мана алонам дар бахши архитектура ё бахши сохтмону меъмории шаҳри Қазон кор мекунанд. Бисёр хуб. Ва ҳамчунин марҳамат. Аз ноҳияи Ванҷ, сол кору фаъолият мекунем. Алон ёрдамчии раиси ҷамъияти. Ташаккур, бисёр хуб. Гуфтанӣ ҳастам, ки Миралӣ он шахсе ҳастанд, ки ҳамин чиза ташкил кард, ташкилкунандаи ҳамин кас ҳастанд, гунаҳкори асосиам ҳамин кас ҳастанд. Бисёр хуб, яъне бо шарофати ин кас мо имрӯз ҳамин қадар, бале. Хуб, яъне дӯсти азизи мо, бародари азизи мо Миралӣ буданд. Бале, шунидед, ки худашонро муаррифӣ карданд. Воқеан, акаи Миралӣ яке аз дӯстдорони забону миллату Тоҷикистон ҳастанд. Худашон зодаи Бадахшони Кӯҳӣ, вилояти мухтори Бадахшони Кӯҳӣ ҳастанд ва воқеан ташкилкунандаи ҳамин диктанти саросарӣ ҳастанд. Яъне ба шарофати ин кас мо имрӯз инҷо ҳама ҷамъ шудем ва тавонистем бо ҳам як суҳбат кунем ва метавонем, ки баъдан диктант бигирем, бо ҳам ошно бишавем ва барои пос доштани забони тоҷикии худ, забони модарии худ мо як қадам гузоштем. Ва аз ҳамаи он дӯстоне, ки инҷо ҳастанд, Файзулло, Малина. Хуб, акнун шуморо мешунавем. Марҳамат, худатонро муаррифӣ кунед. Малина басам номи шумо нест. Ман Хакимова Малика, зодаи ноҳияи Колхозобод, сарзамини Хатлон. Ман 11 сол аст, ки дар шаҳри Кӯҳистон зиндагӣ мекунам, соҳиби се фарзанд, акушерка. Тахассуси шумо, яъне хоҳари Шафқат, бале, медсестра, акушерка. Бисёр хуб. Яъне Маликабону, шуморо ҳамин хеле мегӯем, Маликабону, яъне никнейми шумо онҷо Малина ҳаст, баъд рӯи коғаз исметону фамилия, ном, бале, гуфтем, исми хонаводагӣ менависед. Ва марҳамат, як бародари дигар пайваст шуданд. Муаррифӣ кунед худатонро, мо шуморо мешунавем. 63 34. Салом алейкум, марҳамат, мо шуморо мешунавем. Муаррифӣ кунед худатонро, ному хонаводагӣ, фамилиятон. Фамилиям Ҷабборов Ғуфрон. Хуб, акаи Ҷабборов Ғуфрон, дар тамос ҳастем. Худатонро муаррифӣ кунед, аз куҷо мешавед, акаи Ғуфрон? Ака, ман асосан аз райони Ёвон мешавем, лекин як чанд сол ки дар ҳамин шаҳри Қазон зиндагӣ мекунем. Бисёр хуб, бисёр хуб. Аз ноҳияи Ёвон ва истиқоматкунандаи шаҳри Қазон акаи чӣ буданд номашон? Акаи Ғуфрон. Салому алейкум, акаи Ҳамзаалӣ, шуморо мо мешунавем, дар тамос шудед, марҳамат. Акаи Ҳамзаалӣ, муаррифӣ кунед худатонро. Аҳа, сар кун. Хуб, бошад, акаи Ҳамзаалӣ, садои моро доред шумо, лекин садои шумо кам омад. Мо набошад, хуб, ҳозир 5 дақиқа, 11 дақиқа шуд. Акаи Ҳамзаалӣ, садои моро агар дошта бошед, мо камтар суҳбат кардем, худамонро муаррифӣ кардем. Аввалашам гуфтем, як коғази сафед ҳатман гиред ва болои коғаз аввалин сабте ки мекунед, ному фамилияи худатонро нависед ва имрӯза мавзӯи диктантамон бошад. Гирем, шурӯъ кунем, мо ҳозир фурсат мешавад. Ҳама навиштед? Як, ду, се. Шояд ягон моҳияти диктант гап занем. Аҳа. Хоб, қабл аз он ки навиштани диктант, албатта, ҳамаи шумо медонед, ки яъне фардо, 5-уми октябр, расман дар Тоҷикистон рӯзи забони тоҷикӣ эълон шудааст, яъне рӯзи забони модарии мо. Барои ҳамин мо инҷо ҷамъ шудем, ки то диктанти саросарӣ барои тоҷикони бурунмарзӣ ё тоҷиконе, ки берун аз Тоҷикистон ҳастанд, барои ҳифзу пок нигоҳ доштани забони модарии худ як навиштани диктант, яъне озмун тасмим гирифтем. Албатта, ҳадаф, яъне мақсад аз навиштани ин диктант, мо барои шумо баҳои, масалан, чиз намегузорем, имтиҳон нест, вале ҳадаф аз навиштани ин диктант як боз ҳам аз наздик санҷидани маҳоратҳои худ. Шояд шумо калимаҳои нав имрӯз аз ин диктант барои худатон меёбед, калимаи нав пайдо мекунед, яъне боз ҳам аз наздик ошно шудану аз бар кардани вожаҳои забони тоҷикӣ ва нигоҳ доштани покии забони модарии мо мебошад. Ва пеш аз ҳама, мову шумо, барои ҳар як шахс сухан гуфтан ё суханронӣ кардан ин як фазилат ё як фарҳангу маданияти он шахсро нишон медиҳад. Ва бинобар ҳамин, вақте ки шумо бо забони модарии худ, бо каломи фасеҳу зебо ҳарф мезанед, албатта, забони мо забони хеле ширин аст воқеан. Вақте ки мо дар хиёбонҳо, дар кӯчаҳо, борҳо ман худам ҳам ҳамин хел шудааст, ки масалан, бо ягон нафаре, ки тоҷик, бо забони тоҷикӣ ҳарф мезанем, шунавандаҳои берун аз чиз, яъне ба ғайр аз забони мо, мегӯянд, ки шумо ба кадом забон гап мезанед ё шумо ба кадом забон суҳбат мекунед. Вақте ки мо мегӯем, мо забони тоҷикӣ, ва мегӯянд, ки чӣ хел забони шумо ширин аст. Яъне забони тоҷикӣ аз зумраи забонҳои воқеан ширин аст, яъне ба истилоҳи русӣ мелодичный язык, яъне забоне, ки дар мелодик, забони оҳанг аст. Яъне барои ҳамин, барои шунидан бо забони мусиқӣ, бале, яъне забони мусиқӣ, забони оҳанг аст. Ва барои ҳамин ҳадафи мо ҳам, яъне мақсади мо ҳам бо ҳамин забони шевову ширини тоҷикӣ як соат ҳарф задан аст. Ман чизи дигаре илова кардани ҳастам. Бале, бале, мешунавед шумо? Чизи дигаре иловагӣ кардани ҳастам, ки бо ҳамин ҷо як шахсияти хуби мо, Миралӣ Ҷонибеков, бо асосан бо саъю кӯшиши ин кас ин диктант ба оғоз расид. Мақсади асосии мо дар ин аст, ки ҳозир дар интернетҳо, дар ҳама ҷо мебинем, мардуми мо бисёр навиштанҳоро сар карданд, лекин аксарияти мардум забони тоҷикиро ба пурра, ба адабӣ навишта наметавонанд. Ва ба ғайр аз ин, боз мардумҳое ки мо аллакай фарзандони мо дар дигар давлатҳо таваллуд шуда истодаанд, то ин ки забони тоҷикии худамонро гум накунем. Ва мақсади асосии ин диктант аз он аст, ки забони мо ин адаби мо, ин ояндаи мо, ояндаи миллати мо. Бо ҳамин некӯкориҳо шояд ин гуна мардони ҷавон зиёд шаванду ҳамин хел ақидаҳое ба пеш биёранд, ки диктант, боз ягон каси дигар ягон фикри дигаре пайдо мекунад, ки мо ба ғайр аз оне ки навиштани забону донистани забони ёд гирем, мо мардуми тоҷикро дар берун марзҳо ҷамъ оварад. Мақсади асосии мо ҳамин аст. Ҷамъияти тоҷикони шаҳри Қазон ва Республикаи Татаристон бо сар кардан аз ин диктанти ба забони миллӣ хоҳиш мекунад, ки ин диктант як маротиба набошад. Ҳар сол дар ин иди забони мо хоҳем, ки ақаллан соли як маротиба, ва хуб мешуд, ки дар ҳар нимсола як маротиба диктант гузаронем ва сафи диктантгирандаҳо Дар тамоми ҷаҳон ҳамроҳ шаванд. Ҳар нафаре ки ҳозир иштирок дорад, боз рафиқҳои худ, дигарҳоро, орзумандон ва шахсоне ки дӯст медоранд забони тоҷикӣ ва ба ғайр аз тоҷиконе ки албатта мо бе забони худ зинда нестем, боз нафарое ки мана дар назди мо дӯсти азизи мо ва Влад да Влад нишастааст, боз ҳамин хел мардуме ҳастанд, ки хеле зиёд дӯст медоранд забони тоҷикиро, онҳоро низ ҳамроҳи худ ҷамъ кунем. Бисёр хуб шуд, ки бисёри шумо иштирок кардан сар кардед. Муаллимаҷон, агар вай бошад, ба фикрам, агар ҳамин Ҷонибек Миралӣ бисёр кӯшиштан доштан, шояд ягон надорам. Хуб, Қодиров Рустам, шумо микрофонатонро як бор рӯшан кунед. Садои моро доред? Қодиров Рустам. Хуб, пас хуб, пас мо диктантамонро шурӯъ мекунем. Онҳое ки, бачаҳо, шумо метавонед вақте ки ҳарф намезанед, микрофони худатонро хомӯш кунед, то садои мана нашунавед, чунки эхо мегӯем ку, садо ба шумо чӣ медиҳад, фаҳмидед? Ва ин ҳолатҳои техникӣ мешавад. Барои ҳамон шумо метавонед микрофони худатонро хомӯш гузоред, фақат микрофони моро рӯшан, ва вақти сухан гуфтан, вақти ҳарф задан метавонед, суол дошта бошед, микрофонатонро баъд рӯшан кунед. Салому алайкум, акаи Рустам Қодиров, садои моро доред? Хуб, муаррифӣ кунед худатонро, акаи Рустам. Бисёр хуб. Аҳа, бисёр хуб. Яъне аз шаҳри Санкт Петербург, масъули ҷамъияти тоҷикони шаҳри Санкт Петербург ҳастед. Ташаккури зиёд ба шумо барои пайваст шудан. Ҳамчунин инҷо аз ҷониби раиси тоҷикони ҷамъияти тоҷикони Татаристон шуморо ҳам пазироӣ мегӯем. Ҳамаро хушомадед бори дигар. Ва пас, дӯстони азиз, мо шурӯъ мекунем. Қаблан ҳам гуфтем, акаи Рустам, шумо ҳам менависед диктант? Коғаз ҳаст, коғаз худкор бошад, болояш аввалин чизе ки менависед исму номи хонаводагӣ, яъне фамилия, имя, отчество. Бале, исму ному, донишҷӯ бошед, донишҷӯ ё масалан чиз нависед, баъд шурӯъ мекунем. Диктанти мо бахшида ба рӯзи забони тоҷикӣ аст. Матни диктант, яъне унвони он ҳам «Забони тоҷикиро дӯст бидорем». Бале, унвони диктант «Забони тоҷикиро дӯст бидорем». Унвон албатта аз сархат, аз васат, бале, аз мобайни хат навишта мешавад. «Забони тоҷикиро дӯст бидорем» унвон аст. Куҷо отключить кунам вақте ман сухан худаш гуфтам? Хуб, дӯстон, ҷумлаи аввал, садои манро доред ҳама? Ҷумлаи аввала ман мехонам, аввал гӯш кунед. Вақте ки ҷумла тамом шуд, дубора менависем. Аввал гӯш кунед. Бузургтарин сарвати мо забони мост. Бинависед. Бузургтарин сарвати мо забони мост. Хуб, ҷумларо мехонам. Бузургтарин сарвати мо забони мост. Бисёр хуб. Ҷумлаи дуввум. Забони тоҷикӣ забони модарии мост ва вазифаи мо мисли гавҳари чашм солиму покиза нигоҳ доштани он аст. Менависем. Забони тоҷикӣ забони модарии мост. Забони модарии мост ва вазифаи мо, вазифаи мо мисли гавҳари чашм, мисли гавҳари чашм солиму покиза, солиму покиза нигоҳ доштани он аст. Солиму покиза нигоҳ доштани он аст. Хоб, ҷумла тамом. Ҷумларо мехонам, бинед. Забони тоҷикӣ забони модарии мост ва вазифаи мо мисли гавҳари чашм солиму покиза нигоҳ доштани он аст. Хоб, ҷумлаи дигар. Аввал гӯш кунед. Ҷумлаи дигар аз сархат. Сархат яъне абзац. Пешрафти тараққии дунёи имрӯз тақозо мекунад, ки мо беш аз ҳар вақти дигаре забони модарии хешро фаро бигирем. Ҷумла тамом. Менависем. Пешрафти тараққии дунёи имрӯз тақозо мекунад, тақозо мекунад, ки мо беш аз ҳар, беш аз ҳар вақти дигаре вақти дигаре забони модарии хешро забони модарии хешро фаро бигирем. Ҷумларо мехонам, нигоҳ кунед. Пешрафти тараққии дунёи имрӯз тақозо мекунад, ки мо беш аз ҳар вақти дигаре забони модарии хешро фаро бигирем. Хоб, навиштед. Ҷумлаи дигар. Аввал гӯш кунед, баъд менависем, зеро ин ҷумла бисёр баланд аст. Зеро донистани забони модарӣ имкон медиҳад, ки бар пояи он дигар забонҳоро биомӯзем ва ба мазоҳири рангоранги ҷаҳон дар айни ҳоли тағйиру дигаргунӣ ошно шавем. Хоб, ҷумларо менависем. Зеро донистани забони модарӣ, зеро донистани забони модарӣ имкон медиҳад, имкон медиҳад, ки бар пояи он, бар пояи он дигар забонҳоро, дигар забонҳоро биомӯзем ва ба, ва ба мазоҳири, мазоҳири, ва ба мазоҳири рангоранги ҷаҳон мазоҳири рангоранги ҷаҳон дар айни ҳоли, дар айни ҳоли ҳоли Тағйиру дигаргунӣ, тағйиру дигаргунӣ, тағйиру дигаргунӣ ошно шавем. Ошно шавем. Ҷумла тамом. Мехонам, нигоҳ кунед. Зеро донистани забони модарӣ имкон медиҳад, ки бар пояи он дигар забонҳоро биомӯзем ва ба мазоҳири рангоранги ҷаҳон дар айни ҳоли тағйиру дигаргунӣ ошно шавем. Инҷо дута калимаи нав ҳаст. Ман охираш ба шарҳаша медиҳам. Луғати дарс охир ба мешавад, луғати мавзӯъ. Ҷумлаи баъдӣ аз сархатти нав, яъне абзац мешавад. Ман мехонам аввал ҷумларо, баъд менависем. Хидмати устод Рӯдакӣ дар инкишофу таҳкими забони тоҷикӣ ниҳоят бузург аст. Менависем. Хидмати устод Рӯдакӣ дар инкишофу таҳкими забони тоҷикӣ ниҳоят бузург аст. Ҳозир дубора мегӯям, бале. Хоб, ниҳоят бузург аст. Дӯстон, агар қафо монда бошед, пурсед, дубора ман такрор мекунам. Ман ба фикрам тез гуфтам. Ҷумларо ман мехонам. Хидмати устод Рӯдакӣ дар инкишофу таҳкими забони тоҷикӣ, дар инкишофу таҳкими забони тоҷикӣ ниҳоят бузург аст. Ҳама навиштед? Шумо навиштед? Дер тез гуфтам. Бачаҳо, онҳое ки акаи Рустам, шумо чи? Ба фикрам шумо дер мондед, не? Чӣ шуд? Ҳа, хоб, хоб, бош. Чунки ман дидам ки нишастам дер, ба фикрам ман тез гуфтам. Охир бу диктантро боз мехонем. Инҷо имтиҳони давлатӣ нест, хавотир нашавед. Инҷо як ошноӣ бо забонамон аст. Дубора мегӯям, кани бинем ки чӣ хел баъди давраҳои донишҷӯӣ ёд биёред. Ман солҳои инҷо нишастан, ҳозир 60 сола, 65 солаҳо нишастанд. Бовар кунед, ин мавзӯи диктанти мо аз мавзӯи диктантҳои санҷишии синфи 10-у 11 мактаби миёнаи Тоҷикистон аст. Мо аз як китоби диктантҳо ҳаст, мо интихоб кардем аз ҳамин синфи барои синфи 10-у барои синфи 11. Барои ҳамин мавзӯъ мушкил нест. Хоб, идома медиҳем. Ҷумлаи дигар аввал мехонам, баъд менависем. Гап дар сари он аст, ки хилофати араб дар сарзаминҳои тоҷикнишин зиёда аз 200 сол ҳукмронӣ намуд. Яъне идомаи матн ин аст. Инҷо исми хос аст. Албатта шумо медонед, хилофати араб исми хос, яъне имлои навиштани исми хос, яъне бо ҳарфи калон, албатта медонед. Хоб, менависем ҷумларо. Гап дар сари он аст ки, гап дар сари он аст ки хилофати араб дар сарзаминҳои, дар сарзаминҳои тоҷикнишин, тоҷикнишин зиёда аз 200 сол, зиёда аз 200 сол ҳукмронӣ намуд. 200, бале, вақте мо диктант навиштан, имлои хати тоҷикиро мо ададро бо ҳарф менависем. Дуи нол нол не. Зиёда аз 200 сол ҳукмронӣ намуд. Ҳукмронӣ намуд. Ҷумла тамом. Мехонам, нигоҳ кунед. Гап дар сари он аст, ки хилофати араб дар сарзаминҳои тоҷикнишин зиёда аз 200 сол ҳукмронӣ намуд. Ҷумла тамом. Ҷумлаи дигарро мехонам, гӯш кунед. Дину оину фарҳанги хешро таҳмили дигарон кард. Ҷумларо менависем. Дину оину фарҳанги хешро таҳмили дигарон кард. Ҷумла тамом. Таҳмил. Бале. Шарҳи луғат охирба мешавад. Дину ҷумларо мехонам. Дину оину фарҳанги хешро таҳмили дигарон кард. Навиштед. Бале, ҷумлаи дигар мехонам, гӯш кунед. Сарвати маънавии мардум, китобхонаҳо сӯзонида шуданд. Дар ин ҷумла сарвати маънавии мардум, яъне тире китобхонаҳо мешавад. Таваҷҷӯҳ кунед ба имло. Менависем сарвати маънавии мардум китобхонаҳо сӯзонида шуданд. Ҳозир сарвати маънавии мардум китобхонаҳо сӯзонида шуданд. Шуданд. Не, шуданд. Шуданд. Хоб, ҷумла тамом. Мехонам, нигоҳ кунед. Сарвати маънавии мардум китобхонаҳо сӯзонида шуданд. Ҷумлаи дигар мехонам, аввал гӯш кунед. Вале арабҳо натавонистанд фарҳангу адаби моро аз байн бубаранд. Фарҳанги мо болотару ҷонсахтар аз фарҳанги араб ҷилва намуд. Ҷумла ҷумлаи баланд аст, яъне ҷумлаи дароз аст. Барои ҳамин вақте ки шумо аҳамият диҳед, вақте масалан куҷо ба вергул, куҷо ба нуқта, албатта медонед, яъне як чиз кардан, истодан ё пауза худаш маълум аст. Барои ҳамин аҳамият диҳед. Ҷумларо менависем. Вале арабҳо натавонистанд фарҳангу адаби моро аз байн бубаранд. Аз байн бубаранд. Идомаи ҷумла. Фарҳанги мо болотару ҷонсахттар ҷонсахттар аз фарҳанги араб ҷилва намуд. Хуб, ҷумла тамом. Ҷилва намуд. Ҷумла тамом. Ман ҷумларо мехонам. Ҷумлаи баланд, яъне ҷумла дароз аст. Аҳамият диҳед, дар ин ҷумла масалан куҷо бояд шумо вергул гузоред. Вале арабҳо натавонистанд фарҳангу адаби моро аз байн бибаранд. Фарҳанги мо болотару ҷонсахтар аз фарҳанги араб ҷилва намуд. Хоб, ҳама навиштед. Ҷумлаи дигар аз сархат. Ман мехонам, гӯш кунед, баъд менависем. Шоирони боистеъдоду ватандӯсте мисли Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ вориди майдон шуданд ва бо ашъори хеш забону фарҳанги кӯҳани форсиро аз нав зинда намуданд. Хоб, менависем. Шоирони боистеъдоду, шоирони боистеъдоду ватандӯсте шоирони боистеъдоду ватандӯсте мисли Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ, мисли Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ вориди майдон шуданд вориди майдон шуданд ва бо ашъори хеш ва бо ашъори хеш забону фарҳанги забону фарҳанги забону фарҳанги кӯҳани форсиро кӯҳани форсиро аз нав зинда намуданд. Аз нав зинда намуданд. Ҷумла тамом. Мехонам, таваҷҷӯҳ кунед. Шоирони боистеъдоду ватандӯсте мисли Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ вориди майдон шуданд ва бо ашъори хеш забону фарҳанги кӯҳани форсиро аз нав зинда намуданд. Ҷумлаи дигар. Мехонам, гӯш кунед, баъд менависем. Мардум забони модарии худро, шеъри хешро, шаъну шарафи худро ҳифз намуданд. Менависем. Мардум мардум забони модарии худро забони модарии худро, шеъри хешро шеъри хешро шаъну шарафи худро шаъну шарафи худро шаъну шарафи худро ҳифз намуданд. Ҳифз намуданд. Ҷумла тамом. Мехонам, таваҷҷӯҳ кунед. Мардум забони модарии худро, шеъри хешро, шаъну шарафи худро ҳифз намуданд. Ҷумлаи дигар аз сархат. Мехонам, гӯш кунед. Шоири гаронмоя Абулқосим Фирдавсӣ дар замони хеш аз як ҷониб бо иншои Шоҳнома ба ин забон умри дубора бахшид ва аз ҷониби дигар бо лафзи ширини сарзамини кӯҳанеро зинда кард. Ҷумла ҷумлаи дароз аст. Албатта, аввал чиз кунед, баъд менависем, бале? Ҷумла аз сархат, яъне сархат абзац менависем. Шоири гаронмоя, шоири гаронмоя Абулқосими Фирдавсӣ шоири гаронмоя Абулқосими Фирдавсӣ дар замони хеш дар замони хеш аз як ҷониб аз як ҷониб бо иншои Шоҳнома. Шоҳнома исми хос ва ҳам номи асар аст, имлои онро медонед, бале? Аз як ҷониб бо иншои Шоҳнома ба ин забон умри дубора бахшид. Умри дубора бахшид. Ва аз ҷониби дигар ва аз ҷониби дигар бо лафзи ширин, бо лафзи ширин лафзи ширин сарзамини кӯҳанеро сарзамини кӯҳанеро зинда кард. Зинда инҷо ба маънои мустақим нест, яъне ба маънои маҷозӣ аст. Вақте калима ба маънои маҷозӣ меояд, имлои онро медонед чӣ хел навишта мешавад? Бале, бале. Сарзамини кӯҳанеро зинда кард. Калимаи зинда, калимаи зинда ба маънии маҷозӣ аст. Яъне имлои навиштани калимаи маҷозӣ инҷо бачаҳо гуфтанд, яъне дар нохунак, бале. Хоб, Маликабону, ба фикрам шумо вақти навиштан ба хат шудед. Успеете писать? Яъне тавонистед навиштан ба ё дер шуд, чӣ хел шуд? Ҳозир мо ҳозир ин ҷумлаи охиронро дубора мехонем. Мо ҳозир қарибаш охир шуд диктантамон. Мехонам ман ҷумларо, дубора гӯш кунед. Маликабону, агар шумо дер карда бошед, барои шумо такрор мекунем. Хоб, мехонам, бачаҳо гӯш кунед. Шоири гаронмоя Абулқосими Фирдавсӣ дар замони хеш аз як ҷониб бо иншои Шоҳнома ба ин забон умри дубора бахшид ва аз ҷониби дигар бо лафзи ширин сарзамини кӯҳанеро зинда кард. Хоб, Маликабону, чӣ хел шуд? Куҷо барасидед? Дубора хонам шумо ба? Аз як ҷониб бо иншои Шоҳнома. Шоҳнома исми хос аст, номи асар аст. Ба ин забон, ба ин забон умри дубора бахшид. Ба ин забон умри дубора бахшид ва аз ҷониби дигар, ва аз ҷониби дигар ва аз ҷониби дигар бо лафзи ширин Сарзамини кӯҳанеро зинда кард. Аз ҷониби дигар, бо лафзи ширин, бо лафзи ширин сарзамини кӯҳанеро зинда кард. Сарзамини кӯҳанеро зинда кард. Хоб, навишта шудед? Навиштед? Хоб, ҷумлаи охирони диктант, яъне аз сархати нав ҷумлаи охиронамо ман аввал мехонам, баъд гӯш кунед. Инҷо албатта шеъри Фирдавсӣ ҳаст, як байт. Ман онро нагирифтам, ба шумо намегӯям, лекин охирро мехонам, ҳайрон нашавед, ки муаллима аз худаш шеър нагуфт. Лекин мо ҷумлаи охиронро мехонам. Вале шеърро акун навишта ҳама хаста шудан инҷо пеши одамҳо. Не, ин як байт халос, лекин баъд мегӯям. Ҷумлаи мегирем набошад? Фирдавсӣ зинда кард. Хоб, яъне шеър аз Фирдавсӣ аст, байт. Ман мехонам, баъд менависем. Басе ранҷ бурдам дар ин соли 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Яъне сарзамини кӯҳанеро зинда кард. Яъне бо ин тамом шуд, яъне ду нуқта мегузорем, чунки мо шеър менависем. Албатта навиштани шеър дар, бале, дар аз сархат менависем, бале, дар васат, дар мобайн. Менависем байти аввал. Басе ранҷ бурдам, басе ранҷ бурдам дар ин соли 30. Соли 30. Мисраи дуввум. Аҷам зинда кардам, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Бад тире ин, яъне тахфиф аст. Бадин порсӣ. Бад ин. Порсӣ. Форсӣ дар классик порсӣ ном мегирифтанд. Форсӣ арабҳо гуфтанд, чунки аслан вай порсӣ буд. Хоб, шеъри дубора мехонам як байт аз Фирдавсӣ, бале. Басе ранҷ бурдам дар ин соли 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Бисёр хуб. Ва набошад ҷумлаи охирон диктантамонро ҷамъбаст мекунем. Ман мехонам, аввал гӯш кунед. Имрӯз вазифаи мо меросбарони осори ӯ аз он иборат аст, ки чароғи фурӯзони забони модариро равшану бегазанд нигаҳдорӣ кунем. Хоб, ин ҷумла менависем. Имрӯз, имрӯз вазифаи мо имрӯз вазифаи мо меросбарони осори ӯ, меросбарони осори ӯ меросбарони осори ӯ аз он иборат аст, аз он иборат аст аз он иборат аст, ки чароғи, ки чароғи фурӯзони, фурӯзони забони модариро чароғи фурӯзони забони модариро равшану бегазанд равшану бегазанд нигоҳдорӣ, нигоҳдорӣ кунем. Баъзеҳо ҳамин хаста шудед. Хай, ин диктант дар фосилаи 45 дақиқа. Бо дар ҳақиқат мо ҳозир 40 дақиқа ба навиштем, барои он ки мо 16:17 сар карда будем, ҳозир нав 16:51 шуд. Мо 40 дақиқаям нанавиштем, дар ҳоле ки мактаби миёна ва ин ба 45 дақиқа метиҳам бачаи синфи 11 ба. Хуб, ҷумла тамом. Ҷумлаи охирона як бор дигар мехонам, гӯш кунед. Имрӯз вазифаи мо, меросбарони осори ӯ, аз он иборат аст, ки чароғи фурӯзони забони модариро равшану бегазанд нигаҳдорӣ кунем. Хоб, ба имлои навиштан аҳамият диҳед, яъне дар ин ҷумла, масалан, ҳар ҷое ки вергул аст, шумо фаҳмидед. Файзулло, ба фикрам, шумо ҳам дер кардед, а? Савол буд, на? Дер накардед, навиштед? Дер накардам, хоҳиш кардам, ки микрофонро хомӯш кунам, ки барои садои. Бале, мо аз аввал гуфтем, ки эхо медиҳад. Ман ҳозир акнун барои шумо садои шуморо шунидан рӯшан кардам, бошад. Хуб, мо диктантамон тамом шуд. Куллан дар маҷмӯъ диктант 210 калима аст, яъне ин диктант барои навиштани 45 дақиқаи соати дарсии мактаби миёнаи тоҷикӣ аст ва мо ҳам навиштем 40 дақиқа ба, албатта, бо чанд қадар суҳбат кардем, баъзеҳо ба дубора гуфтем. Акнун ман кулли матнро мехонам, дар матн чанд калимаҳои навашро охир ба шарҳ медиҳам. Мо бо шумо оли вақтамон ҳаст 10 дақиқа, то 5 гуфта будем, як 10 дақиқа вақтамон аст. Ман матнро мехонам, дӯстон, бо диққат шунавед, гӯш кунед, таваҷҷӯҳ кунед. Ҷоҳое ки, масалан, вергул ҳаст, албатта, ҷои нуқта шумо мефаҳмед ва таваҷҷӯҳ кунед. Забони тоҷикиро дӯст бидорем. Бузургтарин сарвати мо забони мост. Забони тоҷикӣ забони модарии мост ва вазифаи мо мисли гавҳари чашм солиму покиза нигоҳ доштани он аст. Пешрафти тараққии дунёи имрӯз тақозо мекунад, ки мо беш аз ҳар вақти дигаре забони модарии хешро фаро бигирем, зеро донистани забони модарӣ имкон медиҳад, ки бар пояи он дигар забонҳоро биомӯзем ва ба мазоҳири рангоранги ҷаҳон дар айни ҳоли тағйиру дигаргунӣ ошно шавем. Хидмати устод Рӯдакӣ дар инкишофу таҳкими забони тоҷикӣ ниҳоят бузург аст. Гап дар сари он аст, ки хилофати араб дар сарзаминҳои тоҷикнишин зиёда аз 200 сол ҳукмронӣ намуд, дину оину фарҳанги хешро таҳмили дигарон кард, сарвати маънавии мардум, китобхонаҳо сӯзонида шуданд, вале арабҳо натавонистанд фарҳангу адаби моро аз байн бубаранд. Фарҳанги мо болотару ҷонсахтар аз фарҳанги араб ҷилва намуд. Шоирони боистеъдоду ватандӯсте мисли Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ вориди майдон шуданд ва бо ашъори хеш забону фарҳанги кӯҳани форсиро аз нав зинда намуданд. Мардум забони модарии худро, шеъри хешро, шаъну шарафи худро ҳифз намуданд. Шоирони гаронмоя, шоири гаронмоя Абулқосими Фирдавсӣ дар замони хеш аз як ҷониб бо иншои Шоҳнома ба ин забон умри дубора бахшид ва аз ҷониби дигар бо лафзи ширин сарзамини кӯҳанеро зинда кард. Басе ранҷ бурдам дар ин соли 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Имрӯз вазифаи мо, меросбарони осори ӯ, аз он иборат аст, ки чароғи фурӯзони забони модариро равшану бегазанд нигаҳдорӣ кунем. Ташаккур, дӯстон. Матн аз Умар Сафар аст, яке аз мунаққидони адабиётшинос, яке аз устодони Донишгоҳи миллии Тоҷикистон аст, ки ҳамчунин муаллифи китоби забони тоҷикӣ, забони форсӣ барои синфи шашу ҳафту нӯҳи мактаби миёнии тоҷикӣ ҳастанд, устод Умар Сафар. Ва матн куллан 210 калимаро дар бар гирифт ва дар ин ҷо ҳама аввал шудедам, бале, дар ин ҷо калимае ки масалан ин ҷо бачаҳо пурсиданд, мазоҳир аз калимаи зоҳир шудан, равшан шудан, нишон додана ва ибораи, яъне арабҳо фарҳангу оини хешро таҳмили дигарон кардан, яъне барои дигарҳо гузаронидан, таҳмил кардан, перенос, яъне додан, гузаронидан аст. Фарҳанги худро арабҳо масалан барои дигар миллатҳо гузаронидан, таҳмил кардан. Ва ҳамчунин вожаи тағйир бо имлои имрӯзии тоҷикӣ, албатта, шумо медонед, ки тағйир талаффуз мешавад, яъне қаблан мо онро тағйир мегуфтем, бо аломати ҷудоиву и буд, аммо имрӯз ба ҷои аломати ҷудоӣ мо ҳарфи е мегузорем, чунки хоси талаффузи тоҷикӣ ҳамон тағйир додан аст, тағйир кардан аст, масалан. Ва ҳамчун ин ҷо калимаи таҳким буд. Таҳким ба маънои устувор аст, яъне хидмати устод Рӯдакӣ дар таҳкиму инкишофи забони тоҷикӣ дар ҳамин ҷумла буд. Таҳким яъне устувории забон, хидмати Рӯдакӣ бисёр бузург аст. Ва ҳамчунин вожаи аҷам, албатта, шумо медонед, ки маънии аҷам яъне сарзаминҳои Эрон аст, яъне вақте ки арабҳо забт карданд кишвари онҳо, араб, албатта, вале онҳо ба нисбати кишварҳои бегонаро аҷам гуфтанд арабҳо, яъне аз он ҷумла Эрона, яъне сарзамини Эрон. Инҷо маънии имрӯза Эрон нест, инҷо ба маънии кулли Эронзамини бузург, ки масалан Хуросону Мовароуннаҳр, яъне имрӯза ҳудуди Эрону Афғонистону Тоҷикистону қисмати Покистону қисмати ҷанубии шимоли Ҳиндустону то ҳамин саргаҳи, яъне водии Инд, водии руди Ҳинд дар назар мегирад. Ин кулли ҳамин мантақа мантақаи Эронзамин аст, яъне фарҳанги Эронзамин аст. Барои ҳамин инҷоҳоро арабҳо аҷам номиданд ва Фирдавсӣ дар баробари ҳамин мегӯяд, ки аҷам зинда кардам бадин порсӣ, яъне ман дубора кишварҳои Эронзаминро бо ҳамин Шоҳнома, бо шеъри худам зинда кардам, яъне маънии ин шеър ҳамин аст, байт. Ва куллан мо бо шумо, дӯстон, хоб, ман ҳозир ино садои инҳо чӣ хел мешавад, куҷо? Дӯстон, мана мо як соат, яъне то аз рӯи барнома бояд аз соати 4 то 5, яъне як соат ҳудуд мо диктант навиштем. Суол ҳаст? Онҳое ки, марҳамат, суҳбат мекунем. Ташаккур аз ҳамин шумо, ки аввал ки иштирок кардед. Пас инҳо, онҳое ки бархат ҳастанд, акаи Миралӣ, шумо мефирстонам ватсап. Дӯстон, онҳое ки шумо диктантатона, масалан Маликабону, Файзулло Хоҷа, акаи Рустам, шумо диктантҳотонро ба шумораи ватсапи бародари мо Миралӣ бифиристед. Мо, хоб, то фардо шумоно коротонро мебинем, яъне ин имтиҳон нест, албатта, ва ғолиби барои ҳамаи шумо, вале посухҳои шумоно дар ҳамон ҳошияи коғази шумо, дар ҳошияи варақ навишта, бале, посухотонро бо аксатонро баръакс ба акс гирифта мефирсонем ва дӯстон, ғолибҳоро муайян мекунем. Ғолибҳоро гуфтан, озмунашон ба мошин медиҳанд, намедонам. Не, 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 дуюмбора навиштан не, ҳамин дар ҳамин фосилаи 5-10 дақиқа фиристед, барои он ки ҳозир худаш мефирист, бале, дар ҳамин фосилаи 5 дақиқа. Шумо партофтед, Файзулло? Бале, партофтеда? Дар чат. Ино инҷо партофтана? Рақамҳои рақами шумо, хоб, ман ин рақам ҳаст: +7 95 203 33 65 56. Ҳамин ба партоед. Шумо наметавонед ба ватсап партофта? Аз Телеграм чи? Аз Як бори дигар ҳамон рақамҳоро. Шумо ҳаминҷа биёед, чат ба ҳаст, чати маҷлис ба ҳаст. Файзулло, бинед, агар вақте ки шумо дохил шудед ку, вай ба ҳамин группа, ба ҳамин гурӯҳ, ба ҳамонҷо ба ҳаст ҳозир. Надидед? Нависед, набошад. +7 952 952 033 033 65 56 65 56. Лекин калимаи тоҷикӣ ба нол нест. Нол имрӯз мо ба сифр аст. Бале, сифр, сифр. Хоб. Аки Рустам, шумо куҷо мепартоед? Микрофонатонро рӯшан кунед, аки. Ҳозир, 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 ҳозир. Ина, не, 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 звук. Худатон, аки Рустам, микрофонатонро зер кунед, овози шуморо надорем. Микрофонатон, микрофонатон куштагӣ. Анакун ҳаст, анакун ҳаст, садои шуморо дорем, марҳамат. Аввал савол ба барои мазмун аввал чӣ буд? Нафаҳмидем. Ду бор менависем, набошад. Не, як бор. Ҳам чизе ки ҳозир навиштӣ, сурат гир, партов. Агар баҳои ду гирига, мошин мебиёрем. Не, мошин лозим нест, мошин дорем. Мебиёри, агар ду гири. Бародаро, акун медави, ин муаллимаи азиз, гап дар сари навиштан нест, лекин ин маҷлиси шумо ташкил кардем, телемоте ки шумо ташкил кардем, яке аз беҳтаринҳо буд. Агар мо дар ҳамин ҳар ҳафта ақаллан як бор, на як фақат диктант, агар масъалаҳои адабӣ, масъалаҳои дигарам даст бигирем, таҳлили шеър беҳтарин мешавада. Ва мо тайёр ҳастем, ки оиди ашъори Хоҷа Ҳофизи Шероз, Мавлои, ман аз 3 рӯз пештар рӯзи Мавлонои Румӣ буд, гузашт, дар Тоҷикистон ҷашн гирифтанд, лекин мо муҳоҷиро ягон ҷашн нагирифтем, гарчанде ки назми Мавлонои оламшумул аст ва яке аз беҳтаринҳо. Агар ҳар ҳафта ҳамин маҳфил ташкил диҳем, дубора алонур мешавад. Ташаккур бисёр. Муаллима, як пешниҳод дорем. Агар мисол як ҳафтада як бор дар бораи фарҳанг, дар бораи чизе ки ҳамин чиз, ҳамин як 15 дақиқа, 10 дақиқа. Бош, онлайн бошад, майлиш. Онлайнам. Онлайн. Запись ам кунем, дар Телеграм ё дар Ютуб партовем, бисёр хуб мешавад. Бисёр хуб. Шумо ҳам запись мекунем, мепартовем мо. Агар мо ҳамина тематика кунем, фарз кардем, як моҳ омӯхтани Мавлои Румӣ, як моҳ омӯхтани Ҳофиз, омӯхтани Саъдӣ, ҳамин хел кунем, дӯстдорони ҳамин адабиёти классикии тоҷик пайдо кунем дар Русия ё ки дар куҷое ки набошад, ҳамин бисёр хуб мешуд, агар мо ҳамина як ташкил мекардем. Бисёр хуб, таклифи хуб аст. Шумо ҳозир гуфтед, аки Рустам, масалан, рӯзи Саъдиву рӯзи мо, рӯзи Ҳофиз, воқеан 12 октябр, яъне ҳамин 12 октябр рӯзи бузургдошти Ҳофиз аст. Мо Маркази эроншиносӣ бо ҳузури сарконсули Ҷумҳурии Исломии Эрон, албатта, ваҳо чун маркази мо зери ҳимояти консулгарӣ кор мекунад, мо онҷо ба шаби шеъри форсӣ дорем, ҳам бузургдошти Шаҳриёр ва ҳам бузургдошти Ҳофиз мешавад. Ва ҳамчунин ҳар моҳ, аслан ҳар моҳ аз рӯи тақвими эрониҳо як моҳи, масалан, бузургдошти ин ё он шоир аст. Бинобар ҳамин мо метавонем ҳамон ҳамин ҷашнҳо ва яъне тематика, яъне аз рӯи мавзӯъ ҳар моҳ, масалан, рӯзи бузургдошти ин ё он шоир ё баррасии ашъори ҳамона, албатта, барои дӯстдорону ҳаводорони адабиёт ҳатман. Ҳамроҳи ҳамон консулгарои Эрон бояд ҳатман ҷашн бигиранд. Ҳамин ҷашнро мо бо ҳамроҳи аввало мо мардуми ҳамаи тоҷикзабон гам мешавад, мумкин буд ҳамин. Хай, мо метавонем ҳамин охири моҳи мо барнома дорем, рӯзи забон фардо буд ё ҳамин ҷашн барои набошад, мо метавонем ҳамин моҳи октябр рӯзи бузургдошти ҳам Мавлонои, ҳам Ҳофиз гирем, худи ҳамин моҳи октябр ба метавонем. Акун рӯзи душанбе мо донишгоҳ ба аудитория ба мешавад. Мо вая метавонем охири моҳ ба ҳамон қисми барномае, ки мо дорем, донишҷӯҳо шеър мехонанд, ҳамина метавонем инҷо ҳам ташкил кунем. Набошад, ҳамин чӣ ҳаст? Рӯзи байрақи миллӣ. 24-уми ноябр ним рӯзи парчам. Октябр ё ноябр? Не, не, мо барнома мо ҳозир моҳи октябр ба гуфтем. Онҷо барнома. Ман ин диктант номерҳои 76, 70 ба гурӯҳӣ кардам навиштагима. Хуб, бисёр хуб, ташаккур, Маликабону. Бошад, мо барномаҳое ки вақте мешавад, ҳамеша эълон мекунем, мепартоем. Пас ташаккур. Бисёр хуб, ташаккур барои иштирокатон. Майлаш, шумо ҳам саломат бошед, Худо нигаҳдор. Бале, бале, мешунавем. Мешунавем. Аз фурсат истифода бурда, ҳамаи шуморо ба рӯзи забони тоҷикӣ ва дар рӯзи забони тоҷикӣ, ки ҷашни зодрӯзи пешвои тоҷикони тамоми дунё, яъне Эмомалӣ Раҳмон аст, ҳаматон табрик. Ташаккур, ташаккур. Худованд бошад, ки давлати моро, ватани моро ва дар баробари ватани мо ватани дуюми мо, яъне Русияро низ гираду ҳамдигарфаҳмии мо тоҷикон аз байн наравад, мани тоҷик мо шавад. Ташаккур, ташаккур барои суханҳои нек. Барои шумо ҳам табрик мегӯем, муборак бошад ва ҳамчунин орзу мекунем, ки сарбаланд бошеду дар Питер он бародарою хоҳарои мо, яъне ҳамватанои мое, ки дар шаҳри Питер ҳастанд, бо сарварию ҳимояти шумо ҳамеша саломат бошедон ҳамагӣ ва хушҳол шудем. Ташаккур барои иштирокатон дар ин маҷлиси мо. Дар Фейсбук саҳифаи тоҷикони Санкт Петербург ва вилояти Ленинград, яъне аз чанд қисмати ҳасту аломати дар Фейсбук низ фаъол бошед, яъне ҳимояи забони тоҷикӣ, фарҳанги тоҷикӣ вазифаи ҳар яки мо. Ташаккур. Ташаккур барои иштирокатон. Ала дамони Худо. Худо нигаҳбон, саломат бошед. Кушим набошад, маҷлисамонам тамом кунем. Ташаккур барои иштирок ҳамава. Инҷо ҳам интернети иноям тамом шуд. Инам кишти гирам инҷа ба.